Иҷа оилавӣ омадагием. Мақсад ман, ҳамсарам ва фарзандам, ки як духтарчаи аҷоибат дорам, кати ҳам омадагием. Дар кадом шаҳри Россия, инакаҷон? Шаҳри Великий Новгород, город Боровичи даям. Модарам вақте ки будам ҷавон, ногаҳон бемор шуду рафт аз ҷаҳон. Ҳамин камтар зрени чашма оҳиста чӣ шида, кам шида. Мақсад биниши ман уже бигем ки чанд фоиз дига камтар шид. Раҳим Продакшн. Салом арз мекунам ба кулли тамошобинони сомонаи Раҳим Продакшн. Дӯстони азиз, бисёриҳо дар комментария нависанд, ки барои чӣ Кучкар Москва рафтай, коркунӣ рафтай, барои чӣ рафтай. Хусусан гапу чап нисбати Кучкар ва нисбати сайти он бародари азиз бисёр шид. Мо хостем, ки ҳамроҳи Кучкар бародари азиз прямой эфир рӯ паро суҳбат кунем ба ҳар як саволи шумо. Ана бародари азиз мо айхиди Федератсияи Россия ба ҳар як саволи шумо посух диҳад. Инак дар прямой эфири мо ҳузур дорад яке аз чеҳраҳои шинохтаи санъати тоҷик ва ҳаҷвнигори дӯстдоштаи мо шумо, Кучкар Бетмен. Хуш омадӣ, акаҷони ман. Ганда хуб муаррифӣ кардава. Ассалому алайкум ба ҳамаи шумо, ассалому алайкум бародарони азиз, ассалому алайкум ба кулли подписчикои Раҳим Продакшн. Ҳазор раҳмат, Раҳимҷон, барои ки дар эфир хатима омадан. Ҳазор раҳмат. Саломат бошед, акаҷон. Воқеан шумо худтон нағз медонед, ки сабаби мисол ба Россия рафтани шумо дар че, лек бисёри мухлисон намедонанд. Биё сараввал аз оғоз кунем, аз рафтани шумо ба Федератсияи Россия. Сабаб дар чӣ буд? Ба Федератсияи Россия ака сабаб чӣ мешавад? Дар инҷа камгирӣ нашава омада. Инҷа фақат барои чӣ меоӣ? Барои як хотире ки коркунӣ. Инҷа кор меоӣ, дига чӣ? Яъне ҳақиқат дорад, ки шумо маҷбур шудем, ки блогерӣ ва ҳаҷвнигори худро бас кунед, кор ба муҳоҷирати меҳнатӣ рафтед? Не, не, ин ягон асос надорад, ки ман дар ки ҷое бошу набошу, ман бояд санъати хидмат давом бикунам. Ака, ба як хотире ки ҳамин солҳои 2017, ака, ҳамагон медонад, ки ҳамин вақте ки ман кӯча додагӣ вақте пушти сар додагиам, ҳамин камтар зрени чашма оҳиста чӣ шида, кам шида. Мақсад биниши ман уже бигем ки чанд фоиз дига камтар шид. Оҳиста уже ҳамин чашмо парда гирифтанд. Ба ҳамин хотир рӯз ман ҳаминҷо омадам, ки дар инҷа бояд ман лечение кардестам ва рӯзои наздик бояд оператсияшо сар кунам. Ба ҳамин хотир ман ҳаминҷа даем. Акай Кучукарҷон, сабаби рафтани шуморо иншоалло боварӣ дорам, ки ҳамин мухлисое, ки мо шуморо тамошо доранд, фаҳмидан. Мегзарем ба қисмати асосии зиндагие, ки шумо тӯли чанд сол мешавад аз ҳисоби анамун нону намак хӯрдесен ва зиндагии худро пеш бурдесен. Яъне оғоз мекунем ай чойкашии шумо. Шумо рафтен, мисол, ба Федератсияи Россия рафтен, касби шуморо, чойои шуморо дар анамун ҷое, ки шумо бояд месупоридед, ки пеш мебарад? Ташаккури зиёд, ака. Дар бораи чойфурӯшӣ, мақсад ки хай, ака, ман ҳамунҷа бародарое ки буданд, ки мақсад ки боварӣ ба боварӣ ҳастанд, ки мақсад чӣ хеле ай ҷабра бо ай клиентон намон гуфта, одамои боварино ки хидмат мондагӣ, ки мақсад ки ман айҷа ки бо рафтам, бо кори хидмат давом будам, бо хати ҳамон клиентое ки хатим буданд, кор мекарданд, бо ҳамон хатим кор кунам. Мошини Бугатит куҷо шид? Ака, Бугатиам бечора, ака, дар умраш арчаки намондад. Ва хай, ба инҷо омадам, ака, камтарак мушкилӣ барои маблағ буд, ман ура фурӯхтум, бигем, ака, фурӯхтумаш, дар пули ҳавай ба инҷо омадам. Мақсад ки пули ҳамура истифода бурдестам, пули Бугатичона. Ака Кучукарҷон, ака Алиҷон, ай анамун нафарое, ки шумо чой медоден, чой тақсим мекарден, ҳаст нафарое, ки то ҳол қарзи шуморо надода бошанд? Ҳастай, ҳастай. Мақсад ки якду кас ҳастай, то ҳозира пули мара надодиям ва ҷоҳошонро маҳкам кардан, чиқалӣ кардан, намедонам. Мерам, мегӯям, ки пул нест, пул нест, ҳамхалӣ, ҳамхалӣ. Баъд як кас ҳастай, то ҳозира пули мара додагӣ нест. Бовар ки зангш мезанам. Хай, медонӣ ку, ман ки дар раҳи дурум, дигар ҳеҷ гуфта наметавонам. Барои ҳамин хотир гуфтанӣ мешавад, ки агар яке ҳамин видеоро тамошо карда бошад, илтимос, пули маро баргардон. Ҳазор раҳмат, акай Кучкарҷон, бениҳоят посухи хуб додӣ. Шумо Федератсияи Россия ҳамроҳи кӣ рафтагин, акаҷон? Мо иҷа оилавӣ омадагием. Мақсад, ман, ҳамсарам ва фарзандам, ки духтарчаи аҷоибат дорам, қати ҳам омадагим. Дар кадом шаҳри Россияин, акаҷон? Нафаҳмидам. Дар кадом шаҳри Россияин? Дар шаҳри Великий Новгород, город Боровичи даям. Ягон мухлисои худ қати ҳар рӯз рӯпарӯ мешавӣ? Меғалте ки, мисол, ягон нафар дида боша, суҳбат карда бошем? Ҳарчанде ки мо дар город Боровичи, город Боровичи даем, дар ҷа ма дидам, яъне ки тоҷикҳоро дидам, ки дар ҳамин ҷа хай омадан, қадим салом алейк кардана, лекин ӯ қадар бисёр дар инҷа тоҷикон нестанд. Баъд ма дар Питер омада будам, яъне ки дар аэропорти Пулково ҳамунҷа омадам. Дар оҷа бисёр бародарои тоҷик бисёртар буданд. Дар оҷа ҳамашон кати не, хай чанд касе киро дидам, ҳамунҷа качон вохӯрдем, салом алейк кардем. Чанд қашид шумо рафтагин, ака? 2 моҳ мешавад, 2 моҳ мешавад дар ҳамиҷа. 2 моҳ ягон кор кардед ё фақат дар хона? Не, 2 моҳ кор кофтестам. Ака Кучкарҷон, шояд нафарҳое пайдо шаванд, ки дар Федератсияи Россия ҳамроҳи шумо, мисол, сайти шуморо пеш баранд, ягон идеяи нав дошта бошанд, қабул мекунед? Дар ин бора бисёртар мадад менависанд, мегӯянд, ки Кучкар, мақсад, мо фаҳмидем, ки ту дар ҳамин Москваи, мо мехоҳем, ки қати ту ҳамкорӣ кунем, яъне ки дар ҳамин канали Кучкар Тиҷира пеш бибарем, қати саҳна съёмка кунем ё ки челлендж стоп мегӯянд. Баъд ки ҳарчанде ки ай Москва, ай шаҳри Москва хеле дурун, ба ҳамин хотир аки то иҷа ма корма буд накун, то апелляциям буд нашавад, ман ҳеҷ ҷо рафта наметавонам. Ҳамин хотир гуфтам, ки агар ки ман ҳамин ҳамаи корам буд шавад, ман вақте ки Москва рафтам, ҳатман занг то мезанам, мегӯм: ина, ман тайёрам, ман ҳаминҷо омадагим ва метавонем, ки ё челлендж стоп, ё ки саҳна, ё ки ягон филме, ки филмҳои кӯтоҳмуддат ҳамхалиё съёмка кунем, пешкаши мардум ра. Омадани шумо оли маълум нест, ки кай мегардед ба Тоҷикистон? Аку то чӣ хел гумтона, ҳамин ман ҳатман вақте ки ҳамин кором буд шава, ман бояд бурам уҷа. Ва чӣ хел уҷа нарафта намешава, чойо мана интизора, чой. Ака Алиҷон, ҳарчанд ки Москва тобатам рафта бошӣ, лек ғарибӣ ғарибия, мисол, дурай ватан, дурай хоки ватан шуморо бисёртар чӣ азоб метаҳ, ака? Ака, мана ҳарчанде ки ман дар Тоҷикистон, дар ҳамун ҷо ман таваллуд шудагиам, дар он ҷо ман омӯхта шудагиам, инҷа мегӯянд ку сад накунӣ, и давлат ба мо бегона, яъне ки давлат ба мо бегона. Чӣ хеле ки дар як саҳна дорам ку, мега ки ихе баланд баланд гап зесем, ба як духтаре ки гӯш мегардам, мега ки: «Эй, не кричите!» Баъд ман чӣ мегардам, мегӯ ки: «Слушай меня, здесь ватани худмона, чӣ хеле ки мехоҳам, ахи мекричи». Неки иҷода наоборот, халас, пас агар баланд гап яке мега ки: «Эй, не кричите», баъд медони чӣ мегӣ? «Эй, извините, пожалуйста, здесь ватани худтонай, чанд қай ки мефорад, худтон бикричи». Яъне мо пас пас гап мезанем, а? Беҳтари, яъне ки дар ки ҷое бошӣ, дар ки ҷое бошӣ набошӣ, мақсад ки ҳами саракат хам боша, мақсад, ба як кас кор надошта бошӣ, ба як кас кордор набошӣ, ягон касдам кордор намешавад. Ба ҳамин хотир, ака, мо ҳамин сарак мохам, дар ҳар ки ҷое ки будем, дар ки ҷое ки будам набудам, ман фақат ҳамин дар ягон кас бадӣ накардам, дар ягон кас гапи бад нагуфтум. Яъне ки ман намехоҳам, ки манам ягон кас ягон гапи бад буда дар, яъне ки бигӯяд, ки эвай, хеле буд, хеле буд, хеле гапо. Ба ҳамин хотир ман ҳаммара гуфтаниям, ки Худованд нигаҳбон шумо бошад. Яъне кӯшиш мекунем, ки ҳама касанам канали акара 100 000 кунем, беҳтарин мешавад. Ва дӯстон аз ин гуфта намонад ку, мебинем, баъди барномаи мо дар анами канали акаи Кучкар ягон результат мешава ё не. Агар шава, ақаллан 3-4 ҳазор подписчика мешава, иншоалло мо як барномаи дига мекунем, миннатдорӣ баён мекунем ку, результати кор мешава ё не. 77 000 подписчика я? 75. 75 000, хайна, 5 ҳазори дига, ақаллан 80 000 шам кунем, беҳтарин мешава. Чӣ гуфти, акаҷони ман? Ака, як саволи дигар монд, ки Ай ҳама додарчаи азизи мо Антошка ки ҷошӣ? Вай, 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 сип сиёки ман эй. Антошка дар Тоҷикистон. Ман мегӯм, ки ҳами Антошкаҳо як нафаре дар Инстаграм барнома мекунад, тариф мекунад, ку додари ҳамун набоша? Неки, неки, дар ҳамун монанда. Ман чанд бор ҳамура гуфтум, ки охай камкам кунам, бори тари охи. Куҷода, ака? Куто, ака, як маълумот медодед. Антошкаҷон, яъне ки Фаридҷон, номи арӯсиш Фарид аюрада. Антошкаҷон ҳозир дар ҳами Тоҷикистон ай, дар ҳамон Тоҷикистон ай, яъне ки ин сол синфи нӯҳ шид, синфи нӯҳ шид, синфи нӯҳ ҳатман тамом кунад. Баъд хай бо видеое ки жёсткий тара сар мекунем, қативай челленҷои жёсткий. Сар мешава, иншолло. Мехоҳам, ки акаҷони ман дар анҷоми суҳбатмон таби ҳар як анам мухлисонро болида бигардонӣ, як суруди хуб барои мухлисон замзама мекардӣ. Гап нест, ҳами як суруда, ки бисёр подписчик о хоҳиш мекарда, ки як суруди модар бихон, баҳри ҳамин мухлисое, ки шумо ки тамошо мекунанд, яъне ки дар канали шумо, баҳри ҳамо ва баҳри подписчик ои Кучкар ТЖ як суруди модар баҳри модарои азиз. Рафтем, ака. Ёдора модари ғамхорам, модари ғамхору хуш гуфторам, ҳар ки бошад соҳиби ақлу тамиз, модарашро доимо дорад азиз. Модарам вақте ки будам ҷавон, ногаҳон бемор шуду рафт аз ҷаҳон. Модари дигар маро фарзанд бихонде, сӯзиши қалби маро пайванд бихон. Модари дигар маро фарзанд бихонде, сӯзиши қалби маро пайванд бихон. Ҳамадин, дӯстони азиз, беҳтарин овоз, беҳтарин суруде, ки барои кулли модарон бахшида мешавад, алалхусус ба нам модароне, ки дар ғарибӣ ҳастанд. Ва миннатдории худро боз як бори дигар ба акай Кучкар мерасонам. Биен, ҳама каса сарҷам шавем, акай азизи маро дастгирӣ кунем. Ин дастгирии ҳар яки мо шумо рӯзе ай рӯзҳо бо ба ҳар яки мо бармегардад, ин хубие, ки мо нисбати акай Кучкар мекунем. Ва ҳамира гуфтанем, дӯстони азиз, ки ҳама каса дастгирӣ мекунем канали акай Кучкара. Чӣ гуфтани, акаҷон? Дидем, дӯстони азиз. Хай, ака Кучкарҷон, боқӣ дар паноҳи Аллоҳ бошем. Мо намҷода суҳбатмона ба анҷом мерасонем. Иншаалло, боварӣ дорам, ки результати хуб аз подписчик они канали Раҳим Продакшн ба канали Кучкар ТЖ мешава, акаҷон. Ташаккури зиёд, Раҳимҷон, ташаккури зиёд. Ва ба ҳамаи бародарое, ки дар ҳамун Тоҷикистонанд, кадомешона ки мебинӣ, саломи мара айнои ман бирасон. Шумо ҳам ҳамчунин, Худо нигаҳбонад, акаҷони ман. Ташаккури зиёд, разо раҳмат, Раҳимҷон. Хай, акаҷони ман, хуб.